либоси мактабӣ дар ярмаркаҳо аз сифат то нарх, назари масъулон ва мизоҷон. либоси мактабӣ сифати баланд дорад ва асосӣ барои мардум нархаш хеле дастрас аст. мо имрӯз ярмаркаи либоси мактабӣ омадем, барои фарзандомон либос гирем. бениҳоят сифаташ наст, нархашам дастрас аст. омодагӣ ба соли нави таҳсил оғоз гардида, интихоби либоси ягонаи мактабӣ барои ҳар як оила аз масъалаҳои муҳим ба шумор меравад. андешаи масъулони корхонаҳои истеҳсолӣ дар бораи сифати либоси ягонаи мактабӣ ва ҷавобгӯ будани он ба талаботи замон. то имрӯз аз ҷониби мизоҷон барои сифати либоси маҳсулот, барои нархгузории либоси маҳсулот то имрӯз ягон арзу шикоятҳои ба айнобар гирифта нашудааст ва мо ҳам низ кӯшиш намуда истодаем ки либосҳои мактабиро ҳамасола сифатнок ва арзон ба фурӯш баҳри мизоҷони хеш барорем. оё либоси пешниҳодшуда ба талаботи хонандагон ҷавобгӯ аст? нархҳо то чӣ андоза дастрасанд? мизоҷон аз сифати маҳсулот то куҷо қаноатманданд? посухи ин ва дигар саволҳо дар барномаи навбатии масъулият, рӯзҳои наздик дар телевизиони Душанбе.